барои падар савоб расондан ғайр аз дуо, садақа ва қуръон хондан боз кадом амалҳо метавонад барои падар фоида расонад? оё фарзанд метавонад барои намозҳои қазои падар ягон кор анҷом диҳад ё не? илтимос дар ин масъала каме мефаҳмонед. аллоҳ аз шумо розӣ бошад. саломат бошед. намози қазоӣ яъне фидия надорад. баъзе уламо монанди муҳаммад ҳасани шайбонӣ раҳматуллоҳ алайҳ, шогирди имом абу ҳанифа раҳматуллоҳ алайҳ, иҷтиҳод карданду қиёс ба рӯза карданд. яъне кадом одаме ки рӯза қарзор бурад ба як рӯзаш таом медиҳад, фидияи рӯза. намозро ба фидияи рӯза қиёс карданду лекин як ҷумла гуфтанд, шояд фоида кунад гуфтанд, шояд. лекин намоз бениҳоят ибодати бақувват аст. рӯза хеле аз намоз фарқ дорад. намоз рукни ислом, сутуни дини муқаддаси ислом аст. намоз яъне аз тани як кас намоз хонда намешавад. вақте ки одам омад, ё расулаллоҳ, модарам аз рӯзаи назр дошт, қарздор вафот кард, оё аз номи модарам рӯза дорам? пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам суми анҳа гуфт, аз номи модарат рӯза дор. дар баъзе риёятҳо суол карданд ки араайти лав кана ала уммики дайнун акунти қодиятih, барои ман хабар де, агар модарат қарздор бошад аз одамҳо, қарзи модаратро адо мекардӣ? қарзи модаратро соф мекардӣ? гуфт ки бале. баъд пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфтанд ки фадайнуллоҳи аҳаққу ан юқдо, қарзи Аллоҳ таоло сазовортар аст ки адо карда шавад. суми анҳа, аз номи модарат рӯза доштатӣ. рӯза ибодати баданӣ ҳаст, вале ҷойнишинаш молӣ ҳаст. масалан одам пирамард шуд, пиразан шуд, дига имконияти рӯза доштан надорад, бемор аст, табибо гуфт ки рӯза доштан барои ту зарар дорад, имконияташо надорад. ин одам дору мехӯрад, тез хӯрда бояд истад. ба ин одам шариат фармон намедиҳад ки рӯза дор, балки барои 30 рӯзи рӯза надоштагиш 1 соат таом медиҳад, барои ҳар рӯзаш 30 соат, яъне тақрибан 45 килограмм, яъне орд, ё пулдортар бошад биринҷ, ё бо пулдори калон бошад маиз, масалан ҳамина метиҳад барои камбағалон. яъне ба як моҳаш як қопча орд ё ки як қопча биринҷ, ҳамин кити соф. аммо намоза дар ягон ҷои қуръону суннат наомадааст ки аллоҳ таоло, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфта бошанд ки касе як ракат намоз қазо карда бошад, ба як ракаташ фалон қадар пул дода мешад. нест. ва инчунин аз ба ҷои як кас намоз хонда наметавонад. бинобар ин истиғфор мепурсад фақат ва садақаи ҷория. садақаи ҷория як коре мекунад ки мардуми бисёр аз вай истифода барад. агар пул дошта бошад, имкон дошта бошад, ё аз падараш пул монда рафта бошад, падараш ҳамон пула хоҳад ки ба падараш некӣ шавад, ягон коре кунад, садақаи ҷория. мардум аз вай, мардуми бисёр истифода барад. мардуми бисёр вақте ки истифода мебарад, масалан масҷидам, яъне агар дар як деҳа бошад, мардумим деҳа истифода мебаранд. яъне садақаи ҷория мешавад аз сабаби он ки тӯлонӣ ҳаст, то қиёмат агар ин масҷид боқӣ монад, ҳар одаме ки намоз хонд савобаш ба он одам мерад. ба гузаштаи мусулмон савоби садақаи ҷория мерасад. хоб ҳамин гуна, яъне садақаи ҷория роҳҳои бисёр дорад. яъне мардум ҳар чӣ қадар бисёр аз ҳамон чиз истифода баранд, савобаш ба созандаи ҳамин садақаи ҷория мерасад. агар ҳамина аз номи падар кунед, агар ин савоби канда нашаванда ҳаст. масалан қурбонӣ, як қурбонӣ мекунед, масалан 40 кас хӯрд, сер шуд, дуо кард, тамом. ин ҷорӣ нест. лекин китоб, масалан агар китоб чоп кардед, китоби динӣ мардум хонд ва бардавом хонда истодааст ё таълим гирифта истодааст, хосатан китобҳои дарсии шаръӣ бошад, савоб бардавом мерад. яъне ҳамин хел корҳоро интихоб кунед, ғайр аз ин ки масалан дуою истиғфору хешовандои падаркати рафта омаду
غیر از این کارها بهترین عمل این صدقه جاریه از نام گذشتگان کردن. والله تعالی